зарбулмасалу мақолҳои қазоқӣ. ҳангоме ки шолӣ об мехӯрад, алафи бегона бо ӯст. замин барфро мехӯрад, аммо ҳосил ба вуҷуд меорад. ҳар қадаре ки дар замин алаф зиёд бошад, гов ҳамон қадар шир зиёд медиҳад. фикрронии одамони гурусна дар гирди хӯрок давр мезанад. дар ҷое ки хӯроки солим бошад, сокинони он ҷо бемор намешаванд. дар хонае ки хӯрок дар он набошад, саг аз он ҷо мегурезад. агар пул дар даст бошад, савдо дар авҷ аст. чизи арзон ҳамеша фиребанда аст. бозор аз фиреб холӣ нест. бидуни харҷ кардан фоида ба даст намеояд. вақте ки меҳмони олиқадр ба хонаат омад, ба саги ӯ ҳам устухон диҳ. меҳмон бисьёр наменишинад, аммо бисьёр мебинад. меҳмон бо сухан сер намешавад. мардуми бесарвар одами бесар аст. натавонистӣ ки фарзанди падарат бошӣ, лоақал фарзанди миллатат бош.